салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 5 май ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, раис ҷумҳурии Туркманистон, бо сафари дурӯзаи расмӣ вориди Душанбе шуд ва бо Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамкориҳои дуҷониба, вазъи амнияти дар минтақа ва масоили тақсими одилонаи об дар Осиёи марказиро баррасӣ кард. ва аз ҷумла зимни нишасти хабарӣ гуфт, ки сулҳ дар Афғонистони ҳамсоя як мавзӯи гуфтугӯ буд. мо имрӯз ҳамчунин масъалаи Афғонистонро баррасӣ кардем. тавре зикр шуд, Туркманистон албатта тарафдори роҳҳои сулҳомез ва дипломатии ҳалли муноқиша дар Афғонистон аст, то дар он кишвар шароити мусоид ба сулҳу амният фароҳам шавад. ба масъалаи бунёди роҳи оҳани пайвасткунандаи Туркманистону Афғонистону Тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд. ҳайатҳои расмӣ ҳамчунин 9 санади ҳамкорӣ аз ҷумла дар соҳаи нақлиётро имзо карданд ва бар асоси як созишномаи дигар қарор аст Туркманистон барои мактаббачаҳои туркмани сокини ноҳияи Ҷиликул як мактаб бисозад. ва дар бораи сафари раиси ҷумҳури Туркманистон ва ҳамкориҳои ду кишвар суҳбате доштам бо ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа, ки сафари Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадовро пайгирӣ кард. Шаҳло, салом. Туркманистон аз муттафиқони Тоҷикистон дар минтақа ба шумор меравад ва ин сафар барои Душанбе хеле муҳим будааст. биёед нахуст дар бораи собиқаи ҳамкориҳои ду кишвар ёдовар шавем. бале Хиромон, равобити Тоҷикистону Туркманистон мисли дӯстии ду нафарро мемонад, ки бисёр мехоҳанд ба ҳам равоҳо ва ҳам кӯмак кунанд, аммо шароит надоранд. табодули ками мол миёни ду тараф далели ин гуфтааст ва соли 2013 бино ба оморҳои расмӣ гардиши мол миёни Туркманистону Тоҷикистон андаке бештар аз 119 миллион долларро ташкил додааст ва дар он сол Туркманистон ба Тоҷикистон маҳсулоти нафти, равғани пахта ва симент фурӯхтааст ва аз Тоҷикистон молҳои ниёзи мардум, алюминий ва дигар фаровардҳои кишоварзӣ харидааст. вале равобити сиёсии ду кишвар ҳамеша хуб будааст, чӣ дар давраи Сафармурод Ниёзов, раиси ҷумҳурии собиқи Туркманистон ва ё чӣ дар замони Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов. масалан, дар замони ҷанги дохилии Тоҷикистон Туркманистон 10,000 муҳоҷири туркманро аз Тоҷикистон мизбонӣ кардааст ва сипас ба ҳамаи онҳо шаҳрвандӣ дод. вале сабаб чист, ки ҳоло ду кишвар тиҷорати зиёду табодули зиёди мол надоранд? аввал ин ки Тоҷикистону Туркманистон саноати пешрафта надоранд ва умдатан ба тавлиду содироти ашёи хом машғуланд ва агар ҳар ду ҳам тарафдори густариши ҳамкориву додугириф бошанд, вале шароити ҷуғрофӣ монеъ ин мешавад. хуб, ду кишвар марзи муштарак ва зербунёдҳои лозим барои тақвияти тиҷорат надоранд. масалан, Туркманистон барҳо гуфтааст, ки омодааст ба Тоҷикистон дар фасли сармо нерӯи барқ бо қимати поёнтаре бифурӯшад, аммо ин нерӯи барқ бояд аз тариқи шабакаҳои барқи Узбекистон интиқол биёбад ва Узбекистон токунун ба ин кор иҷоза надодааст. дигар ин ки Туркманистон гуфтааст метавонад бо қимати поинтаре ба Тоҷикистон маҳсулоти нафтӣ бифурӯшад, вале ин маҳсулот низ бояд аз тариқи роҳи оҳани Узбекистон бигузарад, ки боҷи гумрукиву қимати хадамотро боло бурда ва нархи маҳсулоти нафтиро барои Тоҷикистон гарон мекунад. аммо дар ниҳоят таҳлилгарон чӣ мегӯянд? имконоте вуҷуд дорад, ки барои ду тараф шароитеро фароҳам оранд, ки ҳамкориҳои тиҷоратиашон зиёдтар шавад? хуб, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Туркманистон муштоқи тақвияти ҳамкорӣ ҳастанд, чун Ашхобод бисёр мехоҳад, ки бо Тоҷикистон наздиктар шавад. зеро мардуми Туркманистон ва кишзорҳои бузурги пахтаён аз обе баҳра мебаранд, ки аз Тоҷикистон сарчашма мегирад ва кам шудани маҷрои об аз Тоҷикистон барои Туркманистон уқубати хубе надорад. ду тараф ҳамроҳ бо Афғонистон соли гузашта ба созиш расиданд, ки як роҳи оҳане месозанд, ки Туркманистону Тоҷикистонро аз тариқи қаламрави Афғонистон бо ҳам васл мекунад. бунёди қитъаи ин роҳи 400 километрӣ дар Туркманистон шурӯъ шуд ва агар худо кунад Афғонистон оромтар шавад ва ин роҳ ба Тоҷикистон бирасад, дар ин ҳолат метавон аз авҷ гирифтани ҳамкориҳо сухан гуфт. зеро Тоҷикистон аз пойбандӣ ба роҳҳои оҳани Узбекистон раҳо мешавад, вале ин ҷо ҳамагӣ ба амнияти Афғонистони ҳамсоя вобаста аст, ки тахмин задан дар бораи он мушкилтар аст. мутахассисони шӯрои уламои Тоҷикистон мегӯянд, таи 4 моҳи гузашта даҳҳо нафар дар робита бо масъалаи талоқ дар ҳолати мастӣ
аз онҳо машварат хостанд. ин мардон бо изҳори таассуф аз талоқ дар ҳолати мастӣ хостори мусоидати уламои дин шуданд. ҳудуди 40 нафари онҳо фақат дар ҳолати мастӣ, яъне ҳамсарони худро талоқ доданд ва занҳо даъво доранд ки онҳо шавҳарашон онҳоро талоқ додааст, аммо худи мардҳо боша аз додани талоқ мункиранд. мегӯянд ки мо ба дараҷаи дар ҳолати мадҳушӣ сархушӣ будем ки аз талоқ кардани худ ягон огаҳӣ надорем. дар шӯрои уламои тоҷикистон ҳамчунин мегӯянд ки теъдоди он занҳое зиёд шудааст ки мегӯянд шавҳари муҳоҷирашон дар Русия солҳо ба онҳо кӯмак намекунад. вазорати умури дохилии тоҷикистон таҳқиқи парвандаи ҷиноии як ҷавонеро идома медиҳад ки бо таҳдиди беобрӯ кардани як духтар дар шабакаи иҷтимоии одноклассники аз ӯ пул тамаъ мекард. дафтари матбуоти вазорат ахиран дар барномаи телевизионии Сипар гуфт ки Раҷабалӣ Сафоеви 22 сола ва донишҷӯи донишгоҳи миллӣ дар торномаи одноклассники ба Нигина, як донишҷӯи ҳамин донишгоҳ, таҳдид кардааст ки агар ба ӯ 120 сомонӣ надиҳад, аксҳои дасткорӣ ва ё фотошопшудаи бараҳнаву урёнкардаи ин духтарро дар интернет мегузорад. баъди шикояти Нигина, мақомоти интизомӣ Раҷабалӣ Сафоевро бо иттиҳоми тамаҷҷӯҳӣ дастгир карданд. ахбори аз ин ҳам бештарро дар сайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва заминаи махсуси Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ пайдо кунед.